Барномаи хабариву таҳлили Ахбори Озодист тақдиматон дар пахши мустақим аз студияи марказӣ. Салом, бинандагони азиз. Имрӯз 8 ноябр бо ҷамъи ҳамкоронам ин мавзӯъҳоро ба баррасӣ гирифтаем. Минбаъд тоҷикон ва эрониҳо ба кишварҳои ҳамдигар бевиза сафар мекунанд. Созишнома дар ин бора имрӯз дар Душанбе ба имзо расид. Мақомоти Русия амалиёти «Нелегал 2023»-ро натиҷагирӣ карда, мегӯянд, тафтишҳо ба таври доимӣ идома хоҳанд ёфт. Барои муайян кардани шахсоне, ки аз сабти изи ангушт ва аксбардорӣ саркашӣ мекунанд, чораҳои иловагӣ талаб карда мешаванд. Ва ҳамсари хабарнигори боздоштшудаи Радиои Озодӣ дар Русия ӯро зиндонии сиёсӣ номида, мехоҳад ҳарчи зудтар раҳояш кунанд. Духтарон ташнаи оғӯши модаранд. Ман мехоҳам, ки ҳамсарам баргардад. Ӯ бояд озод шавад. Иброҳим Раисӣ, президенти Эрон, рӯзи 8 ноябр ба Душанбе омад ва бо Эмомалӣ Раҳмон, президенти Тоҷикистон, мулоқот кард. Ҳосили асосии ин дидор аз байн бурдани низоми раводид ё виза миёни Тоҷикистону Эрон аст. То кунун шаҳрвандони ду кишвар барои сафар ва гирифтани виза ҳафтаҳо мунтазир мемонданд. Афзоиши парвозҳо байни ду кишвар ва содагардонии низоми рафтуомад барои густариши ҳамкориҳо дар соҳаи сайёҳӣ шароити мусоид дониста шудаанд. Мо имрӯз санади муҳимеро оиди лағви раводид байни ду кишвар қабул намудем, ки он ҳам барои рафтуомади шаҳрвандон ва ҳам барои рушди минбаъдаи ҳамкориҳои иқтисодиву тиҷоратӣ ду кишвари бародар заминаи хуберо фароҳам мекунад. Ҳамчунин дар ин мулоқот раҳбарони Тоҷикистону Эрон 19 санаду ёддоштҳои тафоҳум, аз ҷумла дар бораи ҳамлу нақл, минтақаи озоди иқтисодӣ ва мубориза бо маводи мухаддирро имзо карданд. Муносибати Душанбеву Теҳрон дар соли 2015 ба поинтарин сатҳ расида буд. Мақомоти Тоҷикистон Эронро барои пуштибонӣ аз Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон, кӯшиши табаддулоти давлатӣ ва доман задан ба ҷанги шаҳрвандӣ гунаҳгор мекарданд. Расонаҳои эронӣ дар навбати худ мақомоти тоҷикро ба рабудани миллионҳо доллари Бобак Занҷонӣ, ки дар Эрон ба ҳабси якумра маҳкум шудааст, муттаҳам намуда буданд. Дар солҳои охир равобити ду кишвар дубора рӯ ба гармӣ овардааст. Мақомоти ҳифзи ҳуқуқи Русия мегӯянд, дар пайи амалиёти «Нелегал 2023» аз ҳудуди ин кишвар ҳазорҳо муҳоҷирро ихроҷ карданд. Тафтишот дар манотиқи гуногуни ин кишвар, ки тобистону тирамоҳ доир шуд, беш аз 400 нафареро ошкор кардааст, ки дар пайгард буданд. Дар айни замон вазири корҳои дохилии Русия хостори пурзур намудани назорат барои додани шиносномаи русӣ шудааст. Идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкорам Муҳаммадвафо Раҳматзода. Документы берем на выход. Документы берем на выход, побыстрее. Мақомоти Русия аз амалиёти «Нелегал 2023» натиҷагирӣ карданд. Ба иттилои Вазорати корҳои дохилии ин кишвар, дар ду марҳилаи тафтиш, ки моҳҳои июн ва октябри имсол сурат гирифтанд, мақомоти қудратӣ ҳудуди 100 000 мавриди нақзи қонуни муҳоҷиратро ошкор намудаанд. Дар пайи он тақрибан 15 ҳазор муҳоҷир ихроҷ карда шудааст. Ба гуфтаи мақомот, ин рейдҳо ва мубориза бо муҳоҷирати ғайриқонунӣ ба таври доимӣ идома хоҳанд ёфт. Ҳамин тавр, дар Новосибирск пулис нафаронеро боздошт намуд, ки ба муҳоҷирати ғайриқонунии ҳамватанонашон дар Русия мусоидат мекарданд. Телеграм-каналҳои созмонҳои миллатгаро ҳамчунон аз мақомоти маҳаллӣ даъват мекунанд, ки алайҳи муҳоҷирон чора андешанд. Аз ҷумла созмони ба истилоҳ «Ҷомеаи русҳо» макони кору зиндагии муҳоҷиронро дар шаҳри Раменский вилояти Москав муайян намуданд, ки ба гуфтаи онҳо ғайриқонунӣ ба тиҷорат машғул буданд. Также обращаемся к администрации Московской области для того, чтобы взяли наличные. Ба қавли аъзои ин созмон, пас аз он ки тамоми маълумот ба мақомоти маҳаллӣ расонида шуд, масъулин маҷбур гардиданд, ки даст ба кор шаванд. Дар маҷмӯъ, дар 9 моҳи соли ҷорӣ дар ин шаҳр барои нақзи қоидаҳои муҳоҷират беш аз 3000 протоколи маъмурӣ тартиб ёфта, ҳудуди 1300 шаҳрванди хориҷӣ аз Русия депорт гардиданд. Дар ҳамин ҳол вазири корҳои дохилии Русия хостори ихроҷи муҳоҷироне шуд, ки ба амнияти ҷомеа таҳдид мекунанд. Ба гуфтаи Владимир Колоколцев, бояд қоидаҳои додани иҷозати иқомати муваққатӣ шадидтар шавад. Шахсоне ки ба амнияти ҷамъиятӣ таҳдид мекунанд, бояд бечуну чаро аз қаламрави кишвар хориҷ ва мақоми ҳуқуқии онҳо бекор гардад. Ҳангоми қабули шаҳрвандони хориҷӣ ба шаҳрвандии Русия, инчунин зимни додани иҷозати иқомати муваққатӣ, тағйирот дар маълумоти ному насаб ва мавҷудияти манъи вуруд ба Русия бояд назорат пурзур карда шавад. Барои муайян кардани шахсоне ки аз сабти изи ангушт ва аксбардорӣ саркашӣ мекунанд, чораҳои иловагӣ талаб карда мешаванд. Дар ин кор бояд ҳамаи шӯъбаҳои милитсия иштирок кунанд. Қарор аст ба зудӣ дар фурудгоҳҳои Москав гирифтани изи ангушт ва аксбардории муҳоҷирон ба роҳ монда шавад. Чунин навоварӣ аз вуруди онҳое ки ному насабашонро иваз карда ба Русия меоянд, пешгирӣ хоҳад кард. Феълан шаҳрвандони хориҷие ки вориди Русия мешаванд, дар давоми як моҳ аз рӯзи вуруд ё ҳангоми дархости патент изи ангушт супорида аксбардорӣ мешаванд. Бо вуҷуди он ки мақомоти Русия амалиёти нелегалро як василаи мубориза бо муҳоҷирати ғайриқонунӣ меноманд, бархурди бераҳмонаи пулис бо муҳоҷирон, таблиғу ташвиқ, ришваситонӣ ва афзоиши фишор ба муҳоҷирон як роҳи ҷалби онҳо ба ҷанги Украина дониста мешавад. Ахиран яке аз расонаҳои Русия ҳуҷҷатеро нашр кард, ки бар пояи онҳо ҷалби муҳоҷирон ба ин ҷанг яке аз дастурҳои асосӣ ва онҳо шомили қишри осебпазир будаанд. Шумо барномаи ахбори Радиои Озодиро тамошо доред. Шавҳари хабарнигори Радиои Аврупои Озод, Радиои Озодӣ Алсу Қурмашева, ки рӯзи 18 октябр дар Русия ба ҳабс гирифта шуд, ҳамсарашро як зиндонии сиёсӣ меномад. Павел Буторин дорои шаҳрвандии Амрико буда, дар вазифаи раиси телевизиони Настоящее время кор мекунад. Ин расонаро Радиои Озодӣ ва Садои Амрико созмон доданд. Ҳамкорам Хиромон Бақозода дар ин бора гузориш медиҳад. Ин аввалин мусоҳибаи Павел Буторин баъди дар Русия боздошт шудани ҳамсараш Алсу Қурмашева аст. Алсу ва Павел аз хабарнигорони собиқадори Радиои Озодӣ ҳастанд, вале аввалин бор аст, ки исми онҳо ба хабарҳо роҳ ёфт. Алсу бояд баргардад. Духтарон ташнаи оғӯши модаранд. Ман мехоҳам, ки ҳамсарам баргардад. Ӯ бояд озод шавад. Соли 2016 Алсу дар зодгоҳаш Тотористон бо духтаронаш об мекашад. Ӯ 25 сол аст дар бахши тотору бошқирди Радиои Озодӣ кор мекунад ва шиносномаҳои Русияву Амрикоро дорад. Моҳи май ӯ барои аёдати модари бемораш ба Қазон рафт. Мақомот ҳарду шиносномаи ӯро барои гузориш надодан дар бораи шаҳрвандии амрикоияш гирифтанд. Мақомот ин қазияи бисёр масхараомезро 5 моҳ кашида, дар охир як ҷаримаи хурде таъин карданд. Вақте қазия ба охир мерасид ва ӯ интизори бозгардони шиносномаву бозгашташ буд, мардони ниқобпӯш дари хонаашро куфта, ӯро бо худ бурданд. Аз ҳамон замон дар боздошт аст. Алсу ба хотири ин ки журналист ва як шаҳрванди амрикоӣ аст, як маҳбуси сиёсӣ мебошад. Ба Қурмашева ҳоло иттиҳоми сангини дигаре ҳам таҳдид мекунад. Ӯ нахост худро чун агенти хориҷӣ сабти ном кунад. Ин иттиҳом то 5 соли зиндонро пешбинӣ мекунад. Таҷрибаи агенти хориҷӣ номидани журналистон ва расонаҳо дар Русия чун василаи саркӯби озодии баён бисёр маҳкум шудааст. Ба Алсу ҳоло боз мехоҳанд иттиҳоми сангинтаре бор кунанд, ки ӯ ҳам нахост чун агенти хориҷӣ сабти ном шаваду маълумот ҳам ҷамъ мекард. Магар ин табиати асосии кори журналистӣ нест? Дар Русия як журналисти дигари амрикоӣ ҳам ҳоло дар боздошт аст. Эван Гершкович, хабарнигори Wall Street Journal-ро моҳи март дар ҷосусӣ гумонбар донистанд. Боздошти ӯ ҳам мисли Қурмашева мавриди маҳкумияти ҷиддӣ шуд. Ин ҳама ба кори журналистони хориҷӣ, бахусус журналистони ғарбӣ, ки талош доранд ҷомеаи байналмилаливу мардумро дар бораи ҷанге, ки Русия пеш мебарад, бохабар созанд, таъсири манфӣ мерасонад. Павел Буторин бояд корашро идома диҳаду ҳама фишори равониро ҳам таҳаммул кунад. Ӯ раиси телевизиони «Настоящее время» аст, ки дар ҳамкории муштараки Радиои Озодиву Садои Амрико ба забони русӣ барномаҳо таҳия мекунад. Қурмашева бештар дар соҳаи рушди забону фарҳанги тоторӣ кор мекард. Аз замони ҳабсаш бо хешовандонаш ҳеҷ тамосе надорад. Фарзандони мо дар рӯҳияи озод калон мешаванд. Барои кӯдаки амрикоӣ, ки дар рӯҳияи озодии фардӣ, озодии баён ва сухан бузург мешавад, дарки ин ки модари журналисташон танҳо барои як ҳарфе ё нашри матлабе ба утоқи сарди зиндон андохта шудааст, бисёр сахт аст. Додгоҳе дар Қазон рӯзи 23 октябр қарор кард Қурмашеваро то 5 декабр дар боздошт нигоҳ дорад. Кремлин ҳама гуна дахолаташ дар ин қазияро рад кардааст. Иёлоти Муттаҳидаи Амрико мегӯяд, ки ин боз як мавриди дигаре аз ҷониби ҳукумати Русия озор дидани шаҳрванди Амрико мебошад. То ҳол ба консулгарии Амрико иҷозаи дидор бо Қурмашева дода нашудааст. Гузориши Хиромон Бақозода буд. Зимнан Радиои Аврупои Озод, Радиои Озодӣ имрӯз дар як маъракаи матбуотӣ аз хабарнигораш Алсу Қурмашева, ки аз тарафи мақомоти Русия ба ҳабс гирифта шудааст, ҳимоят кард. Агар барои шумо низ, дӯстони меҳрубон, озодии сухан муҳим аст ва лутф кардаву хештеги Free Алсу ва ё озодӣ ба Алсуро дар саҳифаҳои худ бознашр кунед, миннатдор мешавем. Барномаро идома медиҳам. Бинандагони азиз, ҳафтаи гузашта мо дар бораи як тӯй дар Қирғизистон гузориш дода будем, ки дар он марде барои ду ҳамсараш ҷашнвора ороста буд. Ин ҳодиса чӣ дар Қирғизистон ва чӣ дар байни корбарони сомонаи Радиои Озодӣ сару садои зиёд ба бор овард. Ҳамкоронамон дар Тоҷикистон тасмим гирифтанд, ки аз чанд раҳгузар бипурсанд, ки дар бораи бисёрзанӣ чӣ ақида доранд. Аз нигоҳи дини ислом кори савоб аст. Дасташ бирасад, агар бигирад, баъд бигирад, дар қадри раҳ партояд, соҳиби се фарзанд шаванд, баъд чи қадар азоб метавонад мардум. Ду се зан аст, яккау хеле шароит надоранд, мегиранд заношон ҳам дар азоба, гулакҳошон дар азоба. Ҳам мумкин не ба тақоҷон, мумкин нест. Ман дар бораи чӣ гуфта наметавонам. Барои чӣ? Зандагӣ намедонам ростиш. Не, наметавонам, не. Бисёрзанӣ нафс ҳайда ку. Кто умеет, тот бавлеет. Ростига ман тари ба ито сару корро надорам, намедонам чӣ хел фоида ҳай залалай, чӣ худо донад. Занага будан ҳар рӯз ҷангу ҷанҷол, зиндагӣ хуб нест. Ин аз занаги беҳтарин аст. Ҳа, дузанагӣ қиинтаракай охи ҳамин вақта. Хай вай байда хона дар корай, кӯдакоша асра кардан дар корай. Хай дута бигирӣ, агар чӣ қувватат бираса бигӣ, набоша саргардон накун. Не, дар кор нест. Ва як хабари дигар ҳам дорем. Ҳамсарони даҳо марде, ки ба ҷанги Русия зидди Украина сафарбар шуданд, бо талаби баргардонидани шавҳарони худ дар шаҳри Москав ҳамоиши эътирозӣ ташкил карданд. Бино ба иттилои нашрияи «Важные новости», тақрибан 30 нафар аз наздикони онҳое, ки ба ҷанг фиристода шуданд, дар майдони Театральнаи шаҳргирдӣ ҳам омада ҷойвазкунии низомиёнро талаб карданд. Ҳамоиши эътирозӣ дар канори тазоҳуроти коммунистон, ки 106-солагии инқилоби октябрро таҷлил мекарданд, баргузор шуд. Шакли комили ин хабарро метавонед дар вебсайти мо пайдо кунед. Дӯстони азиз, бо ҳамин матлаб барномаи имрӯзи Ахбори Озодиро хулоса мекунем. Ташаккур, ки ин 15 дақиқа бо мо будед. Хабарҳои аз ин бештарро чун ҳамеша метавонед дар вебсайтамон озодӣ.орг дастрас намоед. Ҳамчунин саҳифаҳои Радиои Озодӣ дар Фейсбук, Твиттер, Инстаграму Тикток ва Одноклассники дар хизмати шумост. Шуморо фардо интизор хоҳем буд. Худро эҳтиёт кунед ва Худо нигаҳдор.